эй, салом алейкум, мардум. Пеш складо омадаем, бор каресия насиб кардаги боша. Рӯзои наздик камазор раҳ да мебироянд. Ини ҳама борои шумо мардуми тоҷик ина бор каресиян камазода аллакай. Чанд рӯз пас раҳ да мебирояд ака? Худо агар розӣ бошад пага бегаҳ ё пагаи дигар бегаҳ мебирояд. Акай Сайфулло Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ширкати Ҳамид Турна Экспресс ин бародар овараш. Акай Сайфулло. Борора бор каресия ака чанд рӯза мера камаз раҳда? Раҳда тахминан ҳар хел ами ай 10-15 рӯз раҳда вақт мера. Нигоҳ кунем бародаро ки даида ана ин халденикро чӣ ҳисоб мекунем ба? Яъни холодильнико чизи объёмае. Агар ами рулетка бигирам, харча чем бикунам, харча рулетка қатӣ. Мада гӯям, ман он вақт нархша мегӯям. Ина нино стандарт ина агар 2 метр бошад 2 метраш 10,000 рубл ҳамин рӯзада. Но пага бо нарх али шиданаш мумкин. Ин ҳамаш зависи даямо чанд рейс мекунем? Ҳама вақт ина порсоло 3 рейси мезаду, исол 2 рейси задам, некин зимистоно ҳар сол ина 1-2 сол шид худо медона чӣ хел метавона 20 рӯза ята ҷамъ шава, метавона 25 рӯза, метавона 15 рӯза. Зимистон ай моҳи ҳамин ҳар сол як аймал не. Ҳама боркаша. Ҳамин камазо худшон мебаранд ба ина ванҷу дарвозу не распределение душанбе да растамошка меша ман меша ба амҷа распределение душанбе мера. Мошини дарвозу ванҷу язғулом як мошин мебарад. Ай норак саркада то данғараю развилкаю кулоб қурбоншаид и мошини дигар мебарад. Баъд мошини дигари моҷа Калхозобод, Қурғантепа, баъд уяли ёвон расвет ваҳдат душанбе бо мошини дигар мо ҳама каногия дорем. 1 кило бор бародарои азиз 85 рубл бор қабул кунишон 1 кило зиёдтая? 1 кило 200 грамм боша мо мебарем вай барои пулиш нею барое ки мардум бега ҳамин зарурае бурдан дар кор ин ҳама ҷуза пула кор намекунӣ я хел вақт кори хизматам кардан дар корайда. Баъд нигоҳ куда акай Сайфулло як комментария чидаги буд. Ман ҳамин комментарияро хостум дар шумо хитонда савол тем. Де одам дар комментария нависонда ки Исмоил мисол ту дар видео 85 рубли гуфтӣ, а так мо бурдем 90 рубли қабул кард. Ҳамин кор баъд ай рекламаҳои ман шидага ё ки пеша? Не аввал ихелайда 80 рубли ҳамин рӯзаш да ҳама дунё қимат шид мефаҳмам оправдат накадестай. Напротив ман пора гирифтам 90 кадум бобои Исмоилам реклама кард 90 ман худам гуфта будум. Баъд ҳамин камтар мо 90 вақте ки гирифтем баъд фикр кардум ки як ябора зур мебиёяд 90 кадам. Баъд гуфтам биё 5 сум хамонемаш гардонда бо хамон ҳозир 85 гирифтестам. Бине 85 ноҳияи ҳама ноҳияҳо не ноҳияи Душанбе, Ваҳдат, Расвет, Уяли, Ёвон, Қирған, Калхозобод 85. 95 айнорак сар шуда то Кулоба, развилка, Данғара, Кулоб ҳамино. 105 дарвоз, ванҷ, язғулом. То ҳамин ҷара мери тавон тарафи хоруб намерея? Не, то тарафи хоруб ага клиенто бошан организоват мекардем, но иха клиент нест. Клиент камад. Нигоҳ кунед бародарои бороро бор каресия ози камазоро ай берунам нишон метавем иншоалло мебинед. Баъд дили пир рақамҳое ки дар рӯи экран мебиро рақамҳои телефони ини ширкати ин бародарай дар инҷа номерои худшам мондагӣ мамо метавонед худша приёмои зан занед ҳамроҳи худаш суҳбат кунед. Ако кор каресия на кора ғам на тема. Окунем бародарои инами фурае ки дарозаша бинед дубод прасеб дошта қафош. Инамина бор каресия аллакай борша қариб бор кардиан шидиан. Сол Тоҷикистон мераен инош бошас. Ини контейнерҳое ки дар инҷа мондага ино ана роли ҳамин складдошон айда. Дар ин инҷа бороро ҷамъ мекунанд, ҳамаро ҷобаҷо мекунанд. Бороро бор мекунанд, ҳамаша мебаранд. Ай газело айдри шаҳр бороро ҷамъ мекунанд. Мақсад айдри шаҳр бороро ҷамъ мекунанд, мебиёрад то ҳамин контейнерҳоро ки ҷамъ карданд ба бор мекунанд меранд. Сайфулло ядди саволи дигар ҳам аст гӯш кака. Ҳамин дрини Питер да бора чӣ ҷамъ мекунед? Дрини Питер да мо доставка дорем ина ин мошино. Ина мошинои нишонда ята бо ята оно бояд дига да унҷа. Бо ята транспортёр дига сета шогирд дорум.
агар хичон бор оварда натонан клиенто ина ин мошино бачаҳо мерам қати ҳами бачаҳои хичон қати бензин пулиша гап мезанам. нархи бор 85 нархи бор 85 отдельно барои рафтан доставка бензин пули Доставка қати ҳама бензин. одаме ки мебиёяд шогирдон ҳамуно қати хичон раҳпулия договор мекунад гап мезанад. ина областҳо чӣ хела мере боро мебирад? областҳои мебиёрам аки ду сумка боша област намере вай ҳамада зарар мерасада. Бори бисёр боша бори мерем. бисёр боша конечно област мерем любой ҷо мерем бор бисёр боша. фақат питер Питер Ленинградский область фарқ надорад мерем. ай москва уҷо Не Москвада уҷа не мода ҳастай бачаҳои шиносан конкретно бора мебаранд хеле солошкати надёжняк во телефонуша метем марҳамат телефоншунам борошуна чон баранд. мебаранд. Аки Сайфулло яъди саволи дига дар бораи ҳами ина мисол баъзе бачаҳо дар треза мисол хеле чизо рой мекунанд дар треза рой мекунанд ва ӯро чӣ ҳисоб мекунед? дароя трезоя мо кило қати мебарем неки агар шиша дошта боша мо барои шишаш ҷавобгар нестем. бе шиша қабул мекунед? ихтиёраш хоҳа ба шиша биёра хоҳа бе шиша неки ай ҳами 10 тааш якта дута вай по-любому мешкана мешкан шишааш вая ма ҳиллаш да ҳамақа то инженероя буромадагиём ҳамақа ҳиллаша кофтум ки ҳамин нашикана гуфта вақте ки нашикани бора наз расондан тони клиентоя мохи баъд вай мекунанда омадан мегиранд пеше неки вая намеша вай раҳ надора ягон бор кашам 100% вая расонда наметонам. дароя мо мебарем ина мошина диден тарафи чап тарафи рост кузовдан талаш мешинем ростаки ака ҳамун мешкана намешкана ӯ не барои нархш чи барои нархш килоай кило қате дарам килои трезара дарам трезаам кило ина мисол баъзе одамо стиральни машина рой кардани меша мисол халаденик рой мекунанд мисол ёки ягон кас бо ягон телевизоруи хеле чизоро ҳам қабул мекунед? ҳама чиза қабул мекунем беғарзи ягон ғайриқонунӣ ғайриқонунӣ чизоя мо қабул намекунем. ана халаденику стиральни иноро чӣ ҳисоб мекунед? ҳозир ман мефаҳмам бинед чизи абуча сабук борай вазни мо кило қати мегирем чизи сабуки калон объем яъне мебардори ку ина коробкое задагия яъне коробкаи калона мегира дрӯждаи хирсака андохтагия 3 кило вазн дора хоҳӣ гири волейбол бозӣ кун неки ӯ ҷора дар пура гирифт вазн надора ҳами значит чизи сабуки калона мо объем меқабул мекунем дигар чизоя ҳамаша мо халаденик ино халаденик объем ина объемда бисёртар чиз дохил меша ина велосипедо штучни холодильник диван кресла бочкаҳои холӣ яъне чизое ки ҷора мегира вазн надора. фаҳмо ай бародарои азиз агар бо ягон саволои нофаҳмои дига дошта бошед оиди ҳами чӣ хел бор бурдан чира бурдан мумкин ба чиз дига баъзе бачаҳо гипсокардон мисол USB бор мекунанд гипсокардон бор мекунанд ва ӯро чӣ хел ҳисоб мекунед? кило қати ваям килоя ина бо я гап фаҳмонданию бисёртар ҳами клиенто телефон мекунанд ака бори ма чӣ шид меган ёки бори ма куҷо шид гӯя камтар фаҳмоа ина бори ма чӣ шид меган ман намедонам ин саволашда чӣ ҷавоб битум баъд айдаҳани ӯ ма гӯя кам савол дода мекунам ки ҳамун мақсадаш чӣ савол доданияе баъд мефаҳмум ки бори ман буромад ё набуромад мегам ё бори ман ина тоҷикистон расиду ман борма қабул накардам оли барои чӣ қабул накардам барои чӣ телефон накардам вақте ки одамҳо ҳами савол метиҳанд савола пурра битиҳанд ака ман шуморо бор додум бори ман куҷо расидагия раҳ буромад ё набуромад гуфта ҳамахи маъно қати савол битиҳанд барое ки клиенто беҳад бисёр телефон мекунанд беҳад бисёр телефон мекунанд ки як 50% маъно надора барои маънои ӯро фаҳмида я 5-10 минут Сайфулло вақте мардум қати вақте кор карда иҷа ҳар хел савол мебиёд правилно бо оператор монда пиша мақсад ҳар хел савол морам қатори мардум кор мекунем иҷа ҳама як хел шида наметавонад саволҳои нофаҳмо дар байн бисёра хелиёро аҳамият наметавонад фақат бародарои азиз
занг занен, гап занен, бинен. Хулоса барои боварӣ ҳосил кардани шумо ки мисол ман ами 3-4-5-6 видеое ки мисол ами акара реклама кардагим дар аминҷо саволо буд, ман ами саволоро ҷамъ кардам, ин омадам акаи Сайфуллоро ай пеш мисол ами саволоро додум, ҷошона дидам, мисол дилим пуррай 100% ба дили пур гуфта метавонам ки бародарои азиз чӣ боре ки дорен занг занен да ами рақамҳои акаи Сайфулло ба дили пур боротона иншааллоҳ ки мебарад то Тоҷикистона ба дили пур 100%. Дина мошиношона ятша бор кардесиян, қариб бор кардиян шидиян рӯзои наздик. Кай дар раҳда меброин? Худо розӣ боша ё пага ё пагаи ё пага ё паги дига ина раҳда меброя иншааллоҳ. Бо рафт дар Тоҷикистон расид иншааллоҳ ауҷа навор мекунам, бо мо дар роҳӣ мекунам ки ина кам аз раҳ дар биромада буд, ина омад расид, бо мо ҳамун навороро иншааллоҳ дар каналмон мепартоям, мебинен. Аъло нигаҳбонтон, панотон ба худо бародарои азиз. ҳар як рейси мо ҳарф дора. Вақте ки савол метиҳанд дар бораи боршон, инами ай соли ки ина 25 сол ай моҳи январ сар шид, инами рейс А мера. Рейси дигаримон Б мера, В, Г, Д. Вақте ки одамо савол метиҳанд, гӯянд коди ман код мегӯян. Кучи А 45 А ёки Б45. Мо да ҳами савола ки ҳами кода ки гуфтам мо даррав маънои ҳар як одаме ки бора овар спор шумо вайда код метенам варақ метен. Сурат мегиранд, албатта сурат бигиранд саҳифара. Баъд бора супоридан. Бора супоридан. Аъло нигаҳбонтон бародаро, гапа кам мекунем, гуфтуи гапо панотон ба худо, видеоро бинен то охира. Кадом нафаре ки видеоро то охира ден лайк, комментария ва суханои хубтона фаромӯш накунен ва инчунин чӣ саволе ки дошта бошен дар комментария ҳамин видео нависонед. Иншоаллоҳ дар наворои оянда, дафъҳои ояндада бо пурсон мешавем. ҳамин акоро чӣ хеле ки ин саволотонро пурсидем, ҷавобша гирифтем. Иншоаллоҳ бо дигоҳошдам ҷавоб мегирем. Дар бори тарозу. Дар бори тарозу? Тарозу. Ина дар бори тарозу. Ина як хел одамое ки ҳастанд, допустим тарозу мекунану баъд дидила мешанд. У тарозуя мо ихтироъ накардем ва я олимо карданд, заводо карданд, сохтанд. Мо дар ҳамҷа вазн мекашем дар пеши чашмтон. Агар ягон борое ки пеши чашмтон дам набоша, агар ягон самнение омада боша, боваритон набоша. Вақте ки дар Тоҷикистон дар гуҷои шумо бора қабул мекунед, дар ҳамуҷа пурсен ки ака ман мехоҳам борма тарозу занум бинам. Уҷа ҳақ надора ягон касе ки тарозия натия отказ кунад. Касе ки отказ кард, прямой хидм да телефон кунад, охирои телефону номери 1614. Телефони роҳбарай ҳавай да телефон кунад, ин масъаларо ман ҳал мекунам ки тарозу надод вақте ки шумо пурсидем. Барое ки ва ё обязан дода. Тамом. Аъло нигаҳбонтон бародаро.